салом алейкум дӯстон, апа, хоҳарон, модарони азиз. умедворам ки ҳаматон тансиҳату хонобод ҳастед. дӯстони азиз, ба шумо як рӯзи пурфайзу бобараката хоҳонам. дӯстони азиз, нигоҳ кунед мода чӣ хел борони сахт. мо нав духтарчам азаш набуд иними ҳоз иними видео ҳамирӯзина духтарчама духтар бурдам омадам. Даҳшат ба худо як чӣ нақл мекунам. Ин видео дама ягон пухтупаз накардам ки бугум барои просмотр, барои ягон чӣ. барои ҳаме дӯстони азиз, апа ва хоҳаракҳои азиз, биёин ҳама каса даст ба дуо мебардорем. дар ҳаққи мардуми Палестин дуо мекунем. бовар кунед ҳамеша даҳшат, бовар кунед даҳшат ба худо, ай даҳшатам бадтар. ҳамеша соатҳои 12 буд, худо дурогум накунад, ёки ними 12 буд. ҳамин вағувақ шид, доду чиғир шид. Буромадам, гуфтам ака навор мекунам, хай ҷои навор кунӣ нест, барои просмотр, барои чӣ нест. ба худо бо накардам, гуфтам астағфирулло. хай ҳамирӯз видеоро ба ҳамирӯза мондам. чӣ гап буд? Даҳшат ин буд ки ҳамин ҳамсояи мора инаи дом не, ину доми дигари рӯбарура, ину доми рӯбарура, унамо доми рӯбарура вай як зани араба, ду бачаша, намедонам яташ ба фикрам синфи ҳафтай ёки синфи ҳафтай ба фикрам яташ ё панҷа ё шаш, худо дурогум накунад. хай бачакҳои майдаакан, калон нестан ки бигем ки калонану бачакҳои ба ақлан. хай мардум барои ислом, халқи мусулмон барои ислом, барои чӣ ҷон фидо кардастан, ҷон додастан. алҳамдулилло, мардуми Палестина бинен ки иқа шаҳид шид, иқа кӯдакаку, иқа мардум. медонам ози мегӯянд ки дар тамоми ҷо ҷангай, бале дар тамоми ҷо ҷангай, не ки и Палестин ба худо беҳади бад гузарондан. худо парвардигор аллои меҳрубон саришта куна и еврои худозадара, и ҷуҳудҳои худозадара парвардигор ба хок яксон куна ки беҳад ай нӯҳ наби и мусулмонро ғам дода кишта омадагиян. то ҳозира бин, то ҳозира ғам дода киштестиян, чӣ кардастиян дар ҳаққи мусулмоно, чӣ қадр зулм кардастиян дар ҳаққи мусулмоно, чӣ қадр мусибат овардастиян барои намо масҷиди Алякса. бовар кунед, вай охир мегӯм ку вай даҳшат. бачаҳкоро бурдиян. барои чӣ бурдиян? гапа дигар кардам. барои чӣ бурдиян? барое ки талабои мактабам ваё ай мактаб дар вайшон китифошон вай партофтиян, байрақҳои Палестина партофтиян ҳардуш. дар мактаб бечораро кашокаш кардан. директора, маълимои ними майдаву чайдаи маълимои бетавфиқи худозада кашокаш кардан. бечораро дар мактаб иқағам додиян. бо омадиян хонада соати 12 шаб. овози мошинои политсияи вау бикарда. худо чӣ гапай мебурам, ай треза нигоҳ мекунам. ҳамун ду кӯдакака байрақҳошона бо даҳмун китифошон партофтиян. вайорам кӯдакҳои нотарс байрақҳо дар китифошон буромадиян. кӯдакҳоро гирифтан бурдан. ҳози ман ай духтар омадам, духтарак май духтар овардам. очаша дидам дар ҳамиҷа. бечора очаша муқа немисира хушрӯ намедона. пурсид ки ҳолам наем, пурсидамаш гуфт ки не ҳолам наимада, оташонам рафтагӣ бедарака. киҷо бурдиян кӯдакакоро маълум нест, намедонем киҷо бурдиян. ба худо ҳамиқа дилам сӯхт, ҳамиқа очаш гирья мекунам, ҳамиқа дилам сӯхт. бовар мекунед, агар ай даҳанда дамо ҳарфи пе буромад дар балои шави сиё гирифтор мешад, то пишти мардуми Палестина мегирӣ. гуфта ба худо ҳамиқа ғам додастиян, ҳамиқа чӣ кардастиян. бандуҳо, модарои азиз, биёен ҳаматон даст ба дуо бардорем. бисёри занҳо, бисёри модаро дар мулкҳои ғарибем, ҳамамон ғарибем, бисёри модаро мо ғарибем. иншаалло ки даст ба дуо мебардорем дар ҳаққи мардуми Палестин, дар ҳаққи кулли мусулмоное ки дар ғарибиянд, дар мамлакатҳои худшонанд. даст ба дуо мебардорем, дар ҳаққшон дуо мекунем.
худованд аз зулми кофирон, аз зулми худозадои бетавфиқи беэмоно дуршон кана. Алдои меҳрубон худованд мусулмонои Палестина гузаштагиҳошона шаҳиди бар алло кана, раҳмату мағфиратшон кунад. Я аллоҳ, ба худо мондагие ки дар ҳаққи заминшон мубориза бурдистанд, дар ҳаққи ватаншон мубориза бурдистанд, худованд қувваи миллион дараҷашон бута, аллои меҳрубон дар пушти паноҳшон нигоҳбоншон боша, ҳифзшон кунад. худованд худозадои авроҳзадои лаънаткадои худоро аллои меҳрубон ба хок яксон кунад, худо саришташон кунад, бушо бубарашон. ай ҷуҳуд гуфтани мардум, ай яҳуд гуфтани мардум дигар на пай монав, на ҳайдар монав. агар ки ҳамон номи ислом, номи мусулмонро бигирад, дигар ларзашон бигирад, забоншон дигар номи мусулмонро гирифта натонанд. аллои меҳрубон, биёин модарои азиз даст ба дуо мебардорем дар ҳаққи кулли мусулмоно, дар ҳаққи дар кадом шаҳру давлатҳои мусулмонӣ ҷанге, дар ҳаққи мусулмоно дуо мекунем. бале дар ҳамаи мамлакатҳо, бисёри мамлакатҳои мусулмонӣ ҷанга, не ки и Палестина тамоман гапзанӣ намемонанд. агар як номи Палестина гирифти, дар балои шави сиёҳ гирифтор мешавад, намедонанд оли гап дар бораи чӣ мерава, сухан дар бораи чӣ мерава. тамом устонша гӯш намекунанд. ҳам Палестин гуфти тамом. ба худо сабрина ки ман дуруст шид мактаб намеравам, метарсам. дар мактаби ном ду духтарака мехел, ду духтар як духтарак мега дар гарданашам хеле вай байрақи Палестин партофтагӣ, мега муаллимам кашокаш духтарам чӣ духтан и тарсида. мега чӣ гуфтам, натарсу, наход ки бутарси, такя ба худованд кун. мега учам қағамуш додан, и муаллим мекаша мебараш, вай муаллим мебаран савол ҷавобуш мекунад, и муаллим мебара савол ҷавобуш мекунад. мега дигар надидимш ки гиҷо шидамо духтарак чико кард, гиҷо шид надидимш. мега дуруст шид мактаб намеравад, касал шида, духтараш бурдум имрӯз. ба фикрам аймо чи тарсидак чи хеле ки мазаш нестад, духтараш бурдам овардам, бо и занаки бечораро дар раҳ дидам, пурсупос кардам, меқа гирья мекунад. субҳаналлоҳ, тавба кардам, худо наход ки мо мусулмонем, пушти мусулмононмона гирифта натонем. ай дасти мо модаро чӣ меояд, ҳеҷ намеояд. ақаллан як дуо кунем дар ҳаққи мусулмонон. мо нагем ки вай сиёҳай, вай сафедай, вай туркай, вай арабай. мо ҳамамон аз як модару падар ба дунё омадем. мо ҳамамон мусулмонем. мо ҳамамон апаву акаву додару бародару хоҳарем. мо бояд даст ба дуо бардорем, дар ҳаққшон дуо кунем. барои ман аз шумо апаву хоҳаро, модарои азиз, модарои нафарое ки дар ғарибиян, биёин даст ба дуо мебардорем. дар ҳаққи мусулмонои Палестин дуо мекунем, дар ҳаққи шаҳидошон, дар ҳаққи зинда будагие ки ҳозир мубориза барои ватаншон бурдистанд дуо мекунем. ман намедонам дар дигар шаҳрҳо, дигар мамлакатҳо чи, дар ин мамлакати мо ба худо гап зада намешавад. дар бораи чи парер буд, кай буд, қати духтар маслиҳат кардем, гуфтам хай ҳечиам набоша, ягон либосаки мехарем, ва ҳамин либосакҳои кӯдако хай майдаву чи. ҳозир духтараки димангима либосҳои дроз мепӯшад, либосҳои нав харидагӣ, бовар кунед, нав харидагӣ дигар мега намепӯшам. хеле либосҳои чи ҳозир чизои либосакҳои дроз мепӯшад, ҳиҷабш меган, чиш меганам, хеле либосакҳои нав дорад. Сабрина мега уча ман намепӯшам, биёин либосакҳоро рӯй кунем. ягон суми пул айса духтарма мега биё либоси майдаву чайда бихарем, детскиву петскиам хеле чизо рӯй кунем. бовар мекунед, бовар кунед накунед, ду рӯз шида ҳама одам мекунем, ҳеҷ ки ба гардан намегира, метарсам, ҳеҷ ки ба гардан намегира ки ягон чи рӯй кунем. субҳаналлоҳ, ин замона бин, меган ку ин чӣ шӯрест ки дар даври қамар мебинам. ҳама уфуқонро аз фитнаву шар мебинам. бовар кунед, даҳшат, даҳшат. ба худо ай вақти ҷангай ман лишна ман сӯхтам, ба худо сӯхтам. ман як бор ҳамо видеои чиро нигоҳ кардам, ҳамо Палестина мурдоро кафан кардагӣ, печондагӣ. ба худо бовар кунед,
ман худам ки шавҳарам гузаштагиай падарам ва писарак ма худам ба чашми худам гроб да дохтем кадем ҳама юда пеши рум ба худо уже ранги девона шудам. Як видеоро тамошо кардам, як дига натонистам. Чанд рӯза ман бовар мекунем ман неми асобина вақти намоза мехонам, вақти намоза хондан дуо кардам бовар мекунем ман гирия мекунам, нола мекунам. хайра худованд болои сар худаш медонад. кӯдакакои бегуноҳ, иқа мардами бегуноҳ ҳама шаҳид шуданд. ва ё беҳуда ҷанг накардастанд. Беҳуда ози бисёри одам мега мисол ихел ухел. Агар чизе ҳам боша мо барои мусулмон бояд пиштӣ бигирем, бояд дуо кунем. ва ё барои мачидшон, барои заминшон мубориза бурдастанд, ҷанг кардастанд. барои ҳама апо хоҳарои азиз биё аввалаш видеора дастгирӣ кунен, роӣ кунен фақат барои занакое ки ғарибанд, барои ҳамоно роӣ кунен ки дуо кунанд. халқи Палестин ай зулми и еврои худозада, ай ҷуҳудҳои худозада аллои меҳрубон аввалаш ки худованда баъд мо ғарибон модаро иншолло доимо мустаҷоб мешавад. дуогӯ бошем, дуо кунем дар ҳақшон. видеора паҳн кунен, лайк монен ва ҳаматон даст ба дуо бошен. дар ҳаққи мардуми Палестин дуо кунен ва дар ҳаққи ҳамсоякҳои мо, бачаи ҳамсояки мо ки ҷои бурдиянд то бедараканд дуо кунен ки ба назди модару падаршон соқу саломат бигардан биён. нами буд дӯстони азиз видеои ма. ҳатман видеора паҳн кунен, лайк монен, дастгирӣ кунен видеои мара. ин видеои ма ягон пухтупаз нест ки ма бигӯм пухтупази ма лайку чӣ бигира. ин видео барои мусулмонон, барои мо бандои мусулмон, барои бародар апау хоҳарои мусулмон ки дар шаҳри Палестин ҷон ба ҳақ супордану ва мондагиошон мубориза бурдастанд. дуогӯи оно бошем. боқӣ худованд сарбаланду хунобод бошен. ҳаматонро дӯст медорам дӯстони азиз. дуогӯ бошен дар ҳаққи мардуми Палестин. хоҳаракҳои азиз, апои азиз, боя бор дигар мегӯм дуогӯ бошен ки аз евроҳои худозада, ики евреҳои худозада ай давраи пайғамбар кишта омадастанд. дар ҳаққшон дуо кунем ки худованд ба хок яксоншон кунад. хайр боқӣ худованд сарбаланду хонобод бошен. хайр дӯстони азиз, ҳаматонро дӯст медорам.